Ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. Имрӯз бекортар шудем барои шуморо бо як навори пачкаи дига тайёр кардем бардро. Бисёр неки навори хубай неки бардро. Ана чи ҳастай оз ма шумода мегум. хонаҳои заминӣ бисёртаре ва мисол вақти хонаҳои заминиро гап мезанем тамом мекунем, баъд квартираҳои арзонам мешава. марҳамат видеои имрӯзаро то охиша тамошо кунен ва аз куҷое ки шумо дар хона замин квартира дар кора дар комментария бинависен. ма ҳаракат мекунем ки дар видеои оянда барои шуморо ёфта реклама кунем бардро. агар ягон кас мисол хона, мошин, чизе ки барои реклама дорем бардро, метавонем ки даҳини рақамҳои десен танҳо дар ватсапаш бинависен. мо дар видеоҳои оянда чизе дорем бардро роӣ мекунем, реклама мекунем. ҳамин дона лайки бепала биҷқена ки мерем. дӯстони азиз, ака эълона сар кардем, бо диққат гӯш кунен. якум эълони имрӯзаи мо бардро хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, тарафи Истиқлолда 6 сотиқ замин дар хонаи 10/5 калон калони хушрӯ дора бардро. ремонташ фақат шкатур ва монтажи светча кардагиян. свет дора бардро, ба қарибӣ овшам мегзарондиян, ҳуҷҷатош 100% гирди хона маҳкам, барои як дар хонаи дигара семенблок ва қим овардагиян. чихеле да сурат десен. қариби хонада ана масҷиди ҷумъахонӣ, магазин, мактаб ҳастай. нархша 155 000 сомонӣ мега. касе харидори аниқ бошен, савдо ҳам мешава. ина номерои телефонаш бардро, маълумоти бештараш мо метавонем ки занг бизанем. дӯстони азиз, эълонмона давом метем. ана як апашкада ай шаҳри Кӯлоб замин дар кораша бардро. марҳамат, ина касе ки замини фурӯшӣ дорен ай шаҳри Кӯлоб, инами апашкада бифурӯшен. гуфтагия ки ана ай шаҳри Кӯлоб да боша, пеши мактаби як да боша, ҳами территорияш да боша бардро, бо хуб мешава. то 10 000 сомонира мехара бардро, пулаш нақдай. бори дигар мегум бардро ки срочна заминиш дар кора ай шаҳри Кӯлоб. то 10 000 сомона мисол мехаридай. ина номерои телефонаш, маълумоти бештара да ҳамин рақамҳо занг бизанен. ина номерои поёнгиш ватсап ҳам дора. дӯстони азиз, эълонмона давом метем. ҳамин як дона лайки бепала биҷқем ва касе меҳмонен дар канали мо подписатсия кунен. дӯстони азизи хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, тарафи Пахтообод иштабдай. 8 сотиқ замин да бардро дар хонаи беҳтарин кардагиай. соҳиби хона мега ки ана хонаҳо ремонт кардагиай дар шаҳри Турсунзода пештара регар, масоҳаташ 8 сотиқай, ду комната 80 метри квадратӣ. ана бардро чихеле гуфтам шаҳри Турсунзода, Пахтообод, дар наздики мазори Балогардон будай. нархиш 185 000 сомонӣ мега. бо мумкин хай арзонам кина. беҳтарин нархане ки бардро, ина номерои телефонаш, маълумоти бештара занг бизанен, хонаи арзона бихарен. дӯстони азиз, хаста набошен. дар видеои пештара яду бародар нависта буд ки ай ноҳияи ҷолдини Балхӣ ҳам хонаи арзон шава бонен. бардороем хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи ҷолдини Балхӣ, 8 сотиқ заминда 4 дар хона кардагиай. соҳиби хона мега ки хонаҳо ремонт кардагиай, срочни мефурӯшемша. ана хонаи фурӯшӣ, документош ҳамаш 100% кардагием. харидори аниқ бошен, ба занг бизанен. илтимос бардро беҳуда занг назанен гуфтагиай. бардро бо виҷа урусиям гуфтагиай ки уважаемый народ, пожалуйста, для интересния не звоните. ва фикрам ки урусиро соз гуфтам бардро. 8 сотиқ замин 4 дар хона дар ноҳияи ҷолдини Балхӣ, 80 000 сомонӣ. барои интересни занг назанен гуфтагиай. ана касе харидорен, ба занг бизанен бародарҷоно. бардорои азиз, бисёр дар шаҳри Бохтарам нависта будем, пештара Қурғонтепа яъне. ана инами хонаи десям бардро қарор дорад дар шаҳри Бохтар, номи пешинаш Қурғонтепа, 4 сотиқ заминда 3 дар хона кардагиай. ана райони бардро ана Қазоқон будай. кӯчаи Қазоқон ози ҳамаша гуфта метумтон. соҳиби хона мега ки хона ремонт дора. ана дар шаҳри Бохтар, кӯчаи Қазоқон, пишти ана пивзавод, 3,5 сотиқ замин дора. 3 дар хона, ову свет доштай. нархша 180 000 сомонӣ мега. беҳтарин нархае. ина номерои телефонаш, занг бизанед.
дӯстони азиз, ози хонаҳоро гап мезанем, баъд квартираҳо да мегзарем. Ёнбош кунед то охири видеоро, дӯстони азиз. ин хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар 6 сотиқ замин бардуру ду дар хона кардагия. Соҳиби хона мегӯяд ки хонаҳо ремонт кардагия. Ду дар хона як кайдор, як ҳаммом дора. Воқеъ дар посёлкаи Нави Чуртак, Бозорбой Буринов. Ҳамин адрес дар бардуру шаҳри Ваҳдат да нархиш 165 000 сомонӣ мега. беҳтарин нархе бардуру ина номрои телефонаш. Агар шумо мисол хонаи арзон кофтеса бошен ай шаҳри Ваҳдат, марҳамат занг бизанен 165 000 сомонида бихаренша. ина бардуру бо дигар суратоша тамошо кунен. номрои телефонаш аст 165 000 сомонӣ. дӯстони азизам, мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза. касе ки то квартираҳоро тамошо кард бардуру намуя дона лайки бепалам бижихен. бардурои квартира десен қарор дорад дар ноҳияи ҷолдини Балхӣ, нана пештара Румӣ, якомната дар якум этаж қарор дорад 50 квадратни метрай. дом бардуру пештарай, хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира мегӯяд ки срочни пул мондар корай, барои ҳамон арзонтараш кардем. нархша 115 000 сомонӣ мега. дӯстони азиз, беҳтарин нархе бовар кунед, чӣ хеле десен ремонти фасонам дора. дар ноҳияи ҷолдини Балхӣ 115 000 сомон якомната. занг бизанед касе харидорен. бардурое ки аз шаҳри Душанбе квартира гуфта будем, бардурои нами квартираи арзон қарор дорад дар шаҳри Душанбе. чӣ хеле гуфтам, як хонага дар 3 этаж қарор дорад 37 квадратни метр, тарафи бозори Корвон дабдай. дом бардуро навастройка. соҳиби хона мегӯяд ки хона без ремонт коробка будай. соҳиби хона гуфтагияд ки хонаи якҳуҷрага, кухни, ҳаммом, ҳоҷатхона дорад дар поёни Корвон пеши постда. назди роҳай об барқ доимиай бардуро ремонт надоштаи. чӣ хеле гуфтам, нархша 136 000 сомонӣ мега, арзонам мекадай. номрои телефонаш ҳаст, маълумоти бештара занг бизанем бародарҷоно. дӯстони азиз, хаста набошен. ин квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. дихонага дар 2 этаж қарор дорад 64 квадратни метрай. домои пешинаи бардуро хона ана без ремонт коробка гуфтагия, яъне ки хай ремонтш миёнае ба фикрам. кӯчаи Меҳвар дом 11А, квартираи 8 гуфтагия бардуро дар 2 этаж бе ремонт. нархша 150 000 сомонӣ мегӯяд. дӯстони азиз, дихонага дар ноҳияи Ёвон 150 000 сомон нархиш. ина бардуро дигар суратоша тамошо кунен. марҳамат, касе ки мисол аз ноҳияи Ёвон квартира харен, занг бизанен бихаренша. дӯстони азиз, бисёри бардорон нависта буданд ки аз шаҳри Ваҳдатам ягон квартираи арзон шава бимонем. бардори нами квартира десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. як хонага дар 6 этаж қарор дорад 45 квадратни метр бардуро. домои пешина, хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира мегӯяд ки як хонага дар мансарай, дар 6 этаж дар мансараш будай, 45 квадрат ремонт доштаи, срочни бо савдо ҳам мешава. нархиш 125 000 сомонӣ, арзонам мешудае бардуро. марҳамат, на каси дар квартираи арзон дар корай, номрои телефонаш ҳаст, маълумоти бештара бардуро айхичон мепурсен. дӯстони азизи, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Левакан, номи пешинаш Сарбанд. дихонага дар 4 этаж қарор дорад 52 квадратни метр бардуро. ана дом навастройка, хона ремонт кардагиай. соҳиби хона мегӯяд ки хонаи фурӯшӣ воқеъ дар шаҳри Сарбанд, ана хона дорои 2 ҳуҷра мебошад, дар 4 ошёна ҷойгир аст. бардуро аз роҳи Калон як 40 метр дуртар будай, дар пеши ана бозор, мактаб ва боғчаи кӯдакона дар наздикиш будай бардуро. ову свет доимӣ ҳастай. нархша 150 000 сомонӣ мега. дихонага бардуро, чӣ хеле гуфтам, дар шаҳри Левакан, номи пешинаш Сарбанд, 150 000 сомонӣ. леки нархш арзонае бардуро. ина номрои телефонаш, занг бизанед. дӯстони азизи, ба навори хонаҳои фурӯшӣ, касе то охири видеоро тамошо кард, дар комментария рақами 1 гап нависед. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро қатъима тамошо карден.
ва бар дуруҳ аз ки ҷое ки замин хона квартира намондам дар комментария бинависед. Ман ҳастим иншоалло дар видеои оянда агар арзонтар шаёфтам барои шуморо инам хел реклама мекунам дӯстони азиз. ва дастгириро фаромӯш накунед, ҳам як дона лайки бепла божиқен. Агар битонен ҳамин видеоро дар имо WhatsApp чи сайти дорем поделиться кунед, бо мо хеле хурсанд мешавем. Баъдро ана як рӯз пас ду рӯз пас ҳаракат мекунем ки барои шуморо наворои нав кунем. зинда бошед дӯстони азиз. То видеоҳои оянда худованд ҳаваи мо ва шуморо нигаҳбон бошад. хайр.